39,000 сомон бачо. Охири нарх Opel Meriva. нигоҳ кунед бачо, видеоро то хушабодӣ хат тамошо кунед, лайкро зер кунед, далчи мерем. 2006 сол, мотор як гашти қабрға. Ана коробкаш мега акам ки коробкаи роботияй, ана режим зимни дора. 4 моҳидга оҷа дора, утилизатсия кардаги бензин якам мега ё ана бисёршон дизел миян. ин моторша мега навалиш кардаги бензиниша дизел нест, бензинай бачо. Утилизатсия кардаги 4 моҳ ё 5 моҳ оҷа дора. Ана долати кафо бачо, лайкро ҳатман зер кунед. Чикала бачо. Охири нархай мақсад ами саршави видео мегум. Пешаки мақсад хотиррасонш мекунем, гуфти гапо хотиррасонтон мекунем. ай сар кунем барои ки прожектора хушрутар метавад, а. нигоҳ кунем бачо. дар қафоро чуной. камтари шавай шутар наметавад, а. нигоҳ кунем бачо, дар қафоро чуной. салон ахай нишонтон додем. дари пеш электро. Бисмилlah. Коробкаш ана роботияй режими зимнирам дора. нигоҳ кунем. Ола торпеда. хиёл мекунам ами стили асраш вориам хария мультирул кондиционер чотки кор мекунам бачо. хулоса харидоро боша на обогрев доштай. харидоро боша марҳамат охири нархай. илтимос бардаро дар мо занг назанен. ин мошино аймо неста. яком меёрад мо сёмка мекунем, дастаи мо мепартоем тамом. номеро якара дар зери навор мондагим. илтимос бардаро бо мегум мода занг назанем. номеро яка зери наворда ҳаст. 46,000 сомон бачо. дастрочнияки бад лада приора. любителои приора аст. марҳамат бачо ина якам па вкуси худаш приора тайёр кардагай. 2008 сол мотор як ҳафти полисески. свет сипсир. агар чак мезанам ҳатман лайкро зер кунем бачо. 4 баллон. ана пеш 90%, қафо 80%. нигоҳ кунем бачо, ҳолати қафо мошинча краска талаб нест. ҳолати беҳтарин дар қарор дора. якам натури ба вкуси худаш тайёриш кардагай бачо. нигоҳ кунем. мошинча қаби қоматшам ровния. сомонтиҷа хеҷода ами айда шлақош примерно 50 боло айда. дари қафоро чуной. марҳамат салом бачо. нигоҳ кунем бачо. калонкои пионер задаги қати пишалкаш идаршам задаги. ана мини монитор бефикрам тирам задаги хайхтон хит кардем. 4 дар электро. ана чихоли торпеда алкантарниш бачо. и светам тина юфтаниш. хоса бардаро конкретни харидор боше, номеро яка дар зери навор аст. илтимос бачо ама видео да мегум мода занг назанен. номеро яка мемонам таи видео да нарх, сол, мотор, номерои соҳиби мошина нависандагай. хулоса лайкро зер кунед. 145,000 сомон олуча гили бодон. тамошо кунед. Camry 3 вагон 2 моҳ пеш даромадагай. хелиш оли надидем. хеле тамошо кунед шербачакон. нархи на қимата на арзон. радной краска бампери пеш краска шидагай тамом. я сол танёвка, я сол уҷад утилизатсия дора. где-то 2-3 ҳафта шид ромаданша. пробегшан қа 117,000 миля ё километр. мил Америка мошин. хай тамошо кунед дискачако радной балонош ягом 80-90% номеро падарка. хай мошин мошинай. бо нигоҳ кунед лабавои да ана код мезани даро шӯй мешавад бе калид. на бо нигоҳ кун салфетка монакша нигоҳ кун. хай мошин тоза старстопа ва пул заводид мешавад. нигоҳ кун 4 дар электропакет, лифт, я бор сарстайни салона нигоҳ кунед. и зеби гуфти гапо падарка не ки ҳар кас да не. мақсад янгада ҳар ҳаромшӯрбора падарка намекунив. мақсад истифода набаранд. ҳозир қило гарани бисёр шидагиам. қапқона нохиам харид мекунам туга хичона як қапқона мезанаш дигар агу мезана. янга тай мега. нигоҳ кунед касоне ки мақсад шароит надоранд хеле мошиноро падарка кунанд янгадай не хеле мегирад та падарка мекунед. любой намуча дорем. шаф гуфти гапо зиминҷими мешава. марҳамат бачоеча бигирен гап чап кунед, ҳила кунед, найран кунед, лайкҳоро бизанед. ҳамин гапҳо маҳқул боша, лайкҳоро бизанед. 8,000 сомон бачо. срочни бад мерседес кабриолет. нигоҳ кунед бачо. номерош қати падарка 99 сол. мотори 2-3 қати. солна ҳуҷҷат дора. утилизатсия кардаги. мошинча да майдак удобни дидара.
кожний салон, обогрев, коробка механик. Хои дави мошинча 2-3 бачо. Марҳамат ҳолати қафо, номрош падарка. лайкора бачо по-братски бизанем, то чанди дастгирӣ шид, мо ҳам қадар мошинаи арзонам бисёртар мепартем. яна кришаш ҳами ана маҳкам мешава, ҳуй маҳкам мешава. зи якам мега ки мо натоем видео дада. номрош ҳам падарка. яде кришаш ҳам маҳкам мешава. خریدارا انیق باشه مرحمت کنیم بچه‌ها نمره اکر در زیر نوار موندگیم التماس برادرها همه ویدیو دارم میگم که ما در زنگ نزنیم نمره اکر زیر نوار موندگیم ما اکر زنگ زنیم یا کنیم بچه‌ها مکانیک اباگریف کاندیشنر انا در پیش الکترا مرحمت الله ترپیده بچه‌ها خریدارا باشه مرحمت نمره اکر زیر نوار است 310,000 сомон бачо срочный бад лип моторс S16 нигоҳ кунем бачо стили элна ҳавои тайёр кардаган баъди якамам ана камтар дигар аз худш кардагай губаи пеш казирокой ба диффузори қафо пафо чоткиш кардагай якам нигоҳ кунед қариби чистаи элна воришдагай 2025-24 нестай 580 километра ана 310,000 охириш нестай бо муомила мешава мошинча чотки ягон краска талаб нест датчик патроники пеш 360 градуса камера марҳамат бачо 4 баллон 100%. 2025 580 километра уҷат тонировка ҳамаш солона задни камера бачаҳои хайхдаш 360 градуса камера дора датчик патроники қафо марҳамат ҳолати қафо бачаҳо анадари қафо бачаҳо электра нигоҳ кунед лифт қафодаам дошта кондиционериш аисна чотки бачи мекуна хнаки не нигоҳ кунед бачаҳо вақтча мониторчаи чотки дора чор дар электра бачаҳо лифт нигоҳ кунем бачаҳо 5000 километр гаштагай там 5566 ина мониториш калон хулоса ҳами қариби стили элнамори да якам биге поли ҳам стили элнамори кардагайша мега ки ана чизи пеша қатъи казирокои бар диффузори қафо ёшама худа маймусу заказ карданда мисол предоплата додагием ки ҳам хелиш кунанда мега обш короче 1300 доллар шидагиам хелиш шидагай да хулоса бародаро гапа зиёди бад кардем номро якар дар зери видео мемонам илтимос моро занг назанед соҳиби мошина занг занед 82000 сомон бачаҳо срочный бад Lexus ES марҳамат бачаҳо нарх десе нархи дастрас ёрах то нарша медонед ай чанд болоай инам ба сасяниш гарени бадай оз мошинча заводид кор кардесай 2007 европаги ай дувним я сол уҷа дора бачаҳо утилизатсия кардаги хулоса мошинча тайёрай автомат липсток қоидави тайёр кардаги датчик патроники пеш бачаҳо мошинча вообще краска талаб нест марҳамат ҳолати қафо нукруштела датчик патроники қафо задни камера монитор калон дари қафо электра марҳамат ҳолати салон ҳолати потолок климат контрол 4 дар электра регировка боковой сиденёи лифт марҳамат бачаҳо икодош мултирул ҳоз мошинча заводид кор кардеса мултирул липсток автопилот монитор калон задни камера марҳамат бачаҳо кондиционершам ях кор кардеса ёзи хулоса мошинча ягон проблема надора тайёра ми қумбара мети медалмера пай кор борд мешай خریدارا باشه مرحمت التماس بچه‌ها در مو زنگ نزنید نمره کار در زیر نوار موندگیم انا سوی ماشین زنگ بزنید 56000 сомон Opel Astra G солиш 2003 сол кондиционер ях кадом успед кад ошава шерои нар лайкора бзанед подписатсия кунед мошинои нархҳои дастас мепартом успед кунед лабаҳои антиблик 4 баллон нав ягла яхила дискачои selection марҳамат як ҳолати қафоша мебинем бардаро мошин какас авчод бровардагӣ тайёр навозу хай бардарои ҷон омадӣ печондӣ 56000 сомон боз муомила мешава бардаро кадом успед кад ошак шава марҳамат як ҳолати салоншо мебинем
дар рӯи қафо рӯшнои обшивкаҳо кандагӣ даридагӣ нест. маромат ҳолати салон хайска мекачош як гуфти гапо химчиска мешавад тамом бардаро. нархи дастраса шерои нарх. ду дар пеш электрорегировка бакаҳои коробкаш боша механик консонер ҳама чӣ навороти бардарои ҷон дар танаш дидестен кор мекунад. 56 000 сомон боз муомила мешава бардор. рақамҳои яка зери наварда ҳатман занза аз канали мо муроҷиат кунед, лайкҳо ва дастгирёра фаромӯш накунед. 190 000 сомон Mercedes C-Class 250 кузов фул комплектация Корея. видеора нагзаронда шерои нар то охира тамошо мекунем. нигоҳ кунем мошина қаду қомача, лабаҳои блик, тонировка, ҳуҷҷат, гап, хабари соз. мошин гараи тозаи хубиш дачае ки Кореяи голограммадораи бардарози ҳамаша як тамошо мекунем. бамперои пеш дачи партроника, бамперои қафоам дачи партроника дор, задни вид камера. маромат ҳолати мошин, тана шиша гуфтем, краска талаб нест. маромат ҳолати тараф. дар рӯи қафо электропакет, салон кожни салон бардаро, задни дефлектор. 4 дарус безключовой доступ. 4 дар электро, блокировка дар, регировка бакаҳои абзур системаи бардаро, скаменко ду тарафа лифт, ду тарафа мултирул, круиз контрол, автопилот, липсток, ҷойстик, климат контрол, ина бардаро голограммадорай. нархи дастаст бакаҳоишам ҷамъ меша, қад мешава бардаро. 190 000 сомон боз муомила мешава. лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед, рақамҳои яка зери наварда меону, ҳатман занза аз канали мо муроҷиат кунед. худо хоҳада 190 000 сомони гуфтагимон боз муомила мешава. салому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи восеъ. дӯстони азиз, дарвозаҳои босифати дарвозаҳои акаи зиёратшо дар восеъ. дӯстон, якчанд маркаи дарвозаҳо металлошон 08 то 18 ҳаста. дӯстони азиз, дастафкаам када метонанд. ноҳияҳои дурдаст платни мешава. дохили район восеъ, кулов, фархор, ҳамадонӣ, данғара, қурбоншаҳид, и территория дӯстони азиз то ноҳияи муминобода мере на дастафкаи бесплатни мераванд. дӯстони азиз, хоб вақте ки шумо закасам каден, аз дар байни 8-10 рӯз закасотона тайёр карда ба ҷои лозиматон бурда мерасонад. бародар азиз, нарх навои дарвозаҳо аз 3500 сомон то 10-15 000 сомони дарвозаҳо доранд. дарвозаҳои босифат. марамад аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед, худо хоҳад шумо да скидка мекунад, кортона босифати баланд буд мекунад. бачаҳо марамад рақамошам мегзарам дар рӯи экран, муроҷиат бикунед аз номи канали мо. фақат бо арзонтон мекунад. худо хоҳад ина маркаи дарвозаҳо аз ҷумла ҳалонҷикҳо тайёр мекунанд барои болои дарвозаҳотона. номи чи яка казерок тайёр мекунанд. хулас чӣ хизмати боша оиди ҳамин дарвозаҳо акаи зиёратшо дар хизмати шумо дӯстон. марамад рақамошам мегзарам. хоб нашод масъалаи саволу ҷавоби иловагӣ оиди дарвозаҳо, нашод масъалаи дастафка, хоб размерош, оиди ҳамаш дар ватсапшон муроҷиат кунед. ака шумо да мақсад маълумоти бештарша мегӯяд. дӯстони азиз, успеҳ кунед, дарвозаҳоро заказ кунед. Привет, ребята, дорогие подписчики, данотонҷоно нигоҳ чӣ ёфтум тону бо ҳар моҳе якти миёвам ки соҳиби як мошин шавед. нархи телефон маромат кун. Opel Vectra 92 сол светови ая ҷадира биги ягон ҷура дабрат намемона, ҳама мегирез мера байре дар салони шоираи хеле гумношкифти краска зиян намедонам. наке ая ҷият чоткаи нархи 11 000 сомон. мотори пачка соҳибш мега 7000 мотор дига 3000 коробка. кузов бепул меғалтон шербачаи тоҷик. и светови охи любой ҷодумон китида овқот намехӯрад. наке ая ҷият чоткаи нахадои 92 сол просто салон тамошо ки гарани бад бикай. нигоҳ кун обшивка иҷи просто руло дидасе кантар киҷирай фик шофёр дига хеле фикшанда клона тормоз кидай зидай салончи қоидиби тозак гарани бад 11000 километр маромат кун. биги ҳечи мурд ку тамом ягон тиру напур. консерерам дора накени хеле дора фенай куш хнукнукшти мемони рут туғрия маромат кун. биёин ай пеш бигирем барредин видео ҳаққидаш гарани бад бихая иро мегириф хадан ҷурот тамошо мери чанги хоби суси зурай бас соли наводу мегири ҷои балонда алон мекуниш халос меши. документош бучилигай срочно 11000 сомон омади гирифти Вектора ҷон.
Ассалому алейкум, бародарҷону, марамадина. Любителои Opel Vectra ҳастай. 95 сол, мотори 1.6 модели. Хайхтон дидесем. Яким ҳам яхгир сечка, дуюм Opel Vectra. Кузовш хайхе тозак метаву чисти кардиган. Сози буда марамат кунед. Ҳуҷҷат утилизатсияш 2025 кардигай. Свежияй новай. Нархиш 28 000 сомон. Бо диққат тамошо кунед. Балонош нав. این عجیب هم پرش کام تار خیلی زدگی های میگه ساز میکنه میتونه مرامت کنه بینن رزین پزینه فروش هم از کوی دیگه چوب بوده دتلاش کراسکا هم ماش گله بوده چیسته همی میگیری ماشینی چیه توی رو که جوری بوده کام راست خودم میخیان مرامت کنه سالونش هم از کوی دیگه توزاک 291,000 پرابگ داره торпед марпеда маҷбура рушник шикор мекуна биёин маромат кунем я любитил доранам я мошин любитил дора маромат широина 28 000 масави чашкиёш думега яташ камтар вари дора тамом дига ҳамаш хой дивяй хай ай соло ё дига любоиш кардигай на ки ти беранош сури бад буда я вектора бисёр мемонам я чотки бад метова маромат кунем ай пеш биёин занг бизнес чахчах кунем پول داری کرای میگه آمدی گرفتی السلام علیکم ربیاتا لوبیتیلوی سچکا این روز سچکه بوده این باید سچکی دیگه اومده 2000 سال موتوری گاش کتی هم وجودش سالونه دیسکوی راماشکی 16 بالونوی ناو کتی مرامت کنه اینا اسپید که بیا بگی شیری بچه تانیروفکی 100% داره دتلاش یکان دوش خط نداره شروع نار ماشین با دقت تماشا کنه ماشین خیلی بچی یوشه اختون میفهمه که چه خیلی راست خود میکنه بیایم ببینین زازور پازور همش خوی دوی بالونوش هم نو دیسکوش هم ستویکش هم گره میبوده مرامت کنه ای پیش بیایم بینین کامپلیکتاسیش کلاسیک بوده لبابایش هم سازه ایکان در ترشین داشته بود شروع نار این سالونچاش خوی دوی سالونوی заводской автопилот пробегаш и родной межда бисёрш нол бекрана ки стойкаш дура абагрев сидени мантифон пантифон дудар электропакет ҳамаш қойдуи сози бад мошинча ин шерои нар салон фалон ҳамаш қойдуи видео клипш чотки бад марамат кунем биёин ай пеш бинен мошина бигирем 59 000 сомон срочно сум дар кураши задни камера ҳамаш қойдуи тозак мегири ҳай мекуниш номерош мемонам занг бизнем биёин ай пеш бигирем ба дили пур ба вақти хуш бигирем бирем маромат кинам успед карди биги бирра маромат привет ребята how are you шербачои тоҷик маромат ина бахти ки се бохандид любителои сечка ҳамиҷан данолтон ҷонум 2000 сол мотор 2 автомат депилус танировки солона саб сфед бахт сфед ایره میگیری زنگیر باشی زن همشه لبوی چی همشه مرامت که آمدی گرفت سستاینش گره نیباد بخوای الیگانس 2000 دپیلوس نرخش 82,000 سومون ای اکه بزرگ بوده میگه به یک کمتر با معامله میشه پنیروفکی 100% داره پروست یا سالن نگاه کنه میگه 2 سال شد 3 سال شد خدمای کردیسه میشه با سیدنیوش گره نیباد بوده ترانسیانر یخ شمالای فیض‌آباد شربچه تاجیک абагрев асер автомат 4 дар электропакет оини датчики ҳам дошта маромат салон тоза пробегаш 214,000 гарани бад бикуда дар прошам чотки бад маҳкам меша мебелош би зури бад хожи ақибаш нигоҳ ки хунукиё ақиб ҳам меояд широи нар маромат кина любители сечка боши биё бачиёча ҷон ту бихамеро биги зури бидай айбан қарз ту биги маромат кина بیاین ماشینچه رو بینیم با دیلی پر بگیرین نومیروش هم زور بوده ماشین هم خوی دیویه یا بالان پیش لیسی بوده تمام دیگه دتلاش 100% آمده گرفتی سروچنا привет ребята марамадин шербачои тоҷик данолтон ҷонон бахти ки се бохандид сечка омадай 98 сол мотори 1.8 бензини холи нархи куду омади гирифти успед ки бачиёча номеро дидесе значит мошинам бақай як дастай зазорош тамошо кунед нархши ягон тунуфам ҳоли ту метавонӣ бихари ангар соҳиб мошин шуӣ
49900 марамат кина. Успет карди гирифти, успет накарди ҳичи бачауча. Дискои рамаш заводскои худаш, калкои худаш қоидиви тоза ак марамат ки люк надора. Салом. Марамат кина. Пробегиш 41000 будай. Асер доштай дар электропакет, мантифони оригинал. Иҷош мебел, марамат ки. Дар пар ҳам қоидиви. Мошини як дастае. Ни пластмас шамна будай, да бигижай мега марамат кина ина. Ҳамаш қоидиви. Мошини нархши бин, объёми тоза, бензини холияй. Шлопкам бромат холиби. Ин шерои нар види ақибош. И чисти будай бачакои тоҷикайда мегиран хай карда мегардан. Бачаое ки нав право гирифтига ин сечка любител дора марамат ки бо давои ватана би и сечкаро мегирифт хат соф ка мекунӣ тамом. Тоҷико марамат кунен ина омода гирифтӣ. Як ребята овозо чӣ хелай марамат ина мардуме ки бор мекашем пул кор мекунен сезони тарбузу савчаи оли газел ёфтум тону газелои манижи меган чӣ меган амхелиай 2004 сол мотори 406 дора мошинчи тап тиёрай на хадоай куз шиби чӣ хелиай гарени бад мошинча кадоме куз мондаи мошина зури бад варид парид кардаи мошина кузу шоҳонияи шерои нар марамат кунен мошин дар ҳами ёвонай успет кунен бигирен шаин марамат ки 62000 сомон мега масъалаи документш чақчақ мекунем документ када метия бификрам ина дори кузуш тахта пахта ҳамаш. Привет, ребята, дорогие подписчики, у нас в гости Зафира 2013 мотор 2 дизель. Шерои нар бидроин сомончира любой сайт бибине нарх но и хели нест. Он чон ки чон и кантар дори хитой ки гузаштига шерои нар успет ки биё биги 89000 сомон любой ҷорби 2013 мошин вагонияй як дастаи тонировки 50% дора гарени бад бикай види пешби ошиқ шимеши кадоме ҳай кардига медона мошини оилавияй тоҷикишки чӣ бигум хели семени меган чӣ меган шашриадай салони просто я бор тумошо ки чӣ хел бикай гарени бад мошина овардиги химчиски пимчиски кардиги местай регировки рул дора ду тараф мултирул дора коробка механик 6 скорисай бачаюча даном тонҷоном абагреф сидени дора гарени бад букай тоза акай мошини як дастай биён успет кунем марамат кер кадоме омад оши ҷон шува марамат ина види ақибош гарени бад зурай шерои нар кадом акое ки сумшон зурай каравонам кӯфтиян варианти хубай ай ҳаму зурай мошини биқутай номи моторош ин хелай стдт ира мардум мефаҳма тонировка дора ақибош ҳамаш қоидивиай шаймону мешида гарени бад зурай биёин бибинен бигирен бирен вариантҳои зурай партони пеш қифо дора биё марамат кер. Ассалому алейкум ребята шербачаҳои тоҷик марамат ина даном тонҷоном любителои сечки объёми успет ки биё биги тамом ҳамин мондесем 1 соат ним соати фурӯхтиян ин нархаву нархо фарқ дора 98 сола газ бензин мотор 2 успет ки биё шери нар 49900 ҳами бега гарени бад бикай логотип китимеги шерои нар биёин мошинчиро бибинем бигирем бирен срочно 49900 ҳами рӯз салон шуя бор тумошо ку утилизация дора документош бу чӣ дига ду рӯз мондига асер дора коробка механик дари пеш электропакет гарени бад бикай омоди гирифти шери нар марамат ку биёин мошинчаро ай пеш бибинен ба дили кор ба вақт киш бигирен бирен ҳо чӣ мефурад шери нар успет ки биё успет накарди мегирам номерош мемонум занг бизанен биёин ай пеш мошинчаро бинен бигирен бирен кадом меомад хушомад номадиги успет накард а мошин мемонум 1 соат ним соат мефурӯшанд тагижди фурӯхта шуд менависем расчетатону бигирен бисёрш мегӯянд машиниги тута ин нархҳо реальнияй мошини мардумай мо реклама мекунем шумо биён ай пеш бинем бигирем бирен срочно ин номерош мемонум 49900 ҳами бега успет карди гирифти успет накарди мегирам марамат. Ассалому алейкум ребята марамат ин шербачаҳои тоҷик даном тонҷоном ховениё бедор биёин ина успет ки биги шербачи тоҷик даному ҷоном марамат ки марк ду зиёд 2008 2008 моторш 2.4 мотори 2.4 бензин автомат гарени бад сериядаи мошин
зури бад нархиш 81000 сомон. Номерош би газ бензин буда фаро лупа 41-42 номерош гарани бад ҳамаш қойдуби мегири ҳай мекунӣ. Диско паншкофа гулпул ҳама чи ништияк. Люк дора. Марамат 14 электропакет блокировка мебелош би лифт сидени қойдуби. Бачаё ча нархи 10 раз гуфтеса якам марамат коробка автомат қойдуби тозак. Биёин ай пеш ба дили пур ба вақт чиқиш бигирем бирем. Бақи бидай мошин марамат. Бо читон мефура. Мебел, подсветка, ҳамаш ништияки бад. Ин рият бо ақиб дам рият дора. И хели салонои чи дорда бои мешини зиё.